ассалому алайкум дӯстони азиз, аввалу хуш омадед ба канали мо. Дар каналамон аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсияро пахш кунед. ҳозир мо ба шумо он дарсе ки шумо бисёр мепурсидед ва албатта он дарсе ки ба шумо бисёртар маъқул буд, яъне дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 12-умашро ҳозир бо шумо омӯхта мегузарем. хуб, тайёр ҳастед? Поехали. боз як бори дигар ассалому алайкум, хуш омадед дӯстони азиз. Дарси имрӯзамон чӣ хеле ки гуфта гузаштам, дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзам. Дарси 12 аст. То дарси 12 дарсҳои гузашта, албатта дар таги видео ссилкаш аст, ҳатман дарсҳои гузаштаро тамошо кунед. Албатта ин дарс ба шумо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва бо кӯмаки ҳамон ҷумла сохтан гап заданро омӯхтанатон ба бениҳоят кӯмаки калон мерасонад. хуб, тайёр бошед, сар мекунем. якум, мо бо шумо ҳозир ҳамин иборае ки дар экран маълум аст, ба забони русӣ бо кӯмаки луғатҳо тарҷума карда мегузарем. хуб, дарс чӣ хел аст? Ман луғатҳоро ба шумо нишон медиҳам. Албатта шумо дар дафтари худ қайд мекунед ё ки дар дохили худ фикр карда меистед ки ҷавоб чӣ хел мешавад, яъне ҷумларо месозед ва баъд аз чанд сония ман ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам ва агар шумо хато карда бошед, албатта ислоҳ мекунед ва бо кӯмаки ҳамин тавр метод шумо метавонед дар забони русӣ ҷумласозиро омӯзед. хуб, рафтем. якум, ибораи мо ҳамин хел аст ки мағозаи маҳсулотҳо дар куҷо ҷойгир аст. мағозаи маҳсулотҳо яъне магазини продукти мешаванд ку. хуб, маҳсулотҳо мешавад продукте. дар куҷо мешавад где. Ин дар бораи ин бисёр дарс кардаги ҳастем. хуб, мағоза ин магазин аст ва ҷойгир аст мешавад находится. Бениҳоят ибораи осон. маҳсулотҳо мешавад продукте, мағоза магазин, где дар куҷо, находится ҷойгир аст. ҳамин чор ибораро шумо бояд якҷоя кунед. Албатта бо қонуни ки қонуне бо правилаи грамматикаи забони русӣ ҷобаҷо кунед ва ҷумларо созед. ба шумо якчанд сония вақт медиҳам ва баъдтар ман ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. рафтем. хуб, беҳтарин дӯстони азиз, ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Где находится магазин продукти. Где находится магазин продукти. Мағозаи маҳсулотҳо дар куҷо ҷойгир аст. албатта ман барои чӣ правилаи грамматикаи забони русӣ ба итоат кунед, умуман аз рӯи ҳамон кор кунед гуфтам, зеро ки ҳама вақт ибораҳои саволӣ где, куда, откуда, сколка ино дар пеш меоянд, зеро ки ино умуман асоси гап ҳастанд. хуб, ва гапро саволӣ буданашро муайян мекунад. рафтем ба дигараш. умедворам ки дуруст ёфтен ва агар хато карда бошен, ислоҳ карда бошен, бениҳоят хуб мешавад. Шумо занг зада метавонед. Шумо занг зада метавонед. хуб, акнун телефон карда, умуман бо лаҳҷавӣ гӯем агар. Шумо вы метавонед, можете. Может ҳаст, албатта метавонед гуфта истодааст. Инҷа шуморо дар назар дорад ва барои ҳамин ҳам можете гуфта истодем. хуб, занг задан мешавад позвонит. Албатта ин дар будущее время аст. Звонит, позвонит бо глагол звонит ва дар пешаш бо приставка омада истодааст ва барои ҳамин ҳам позвонит дар будущее время, дар замони оянда. ҳоли ино занг назадааст ва планировать карда истодааст. ҳамин се ибораро шумо бояд ҷобаҷо кунед ва як ибораи хушрӯ дар забони русӣ созем. ба шумо якчанд сонияча вақт. хуб, беҳтарин. умедворам ки ин дафъа низ шумо дуруст ёфтед ва ҷавоби шумо ҳамин тавр буд. шумо занг зада метавонед. Шумо занг зада метавонед. Вы можете позвонить. Вы можете позвонить. шумо занг зада метавонед. Албатта
дидем вы ин шумо аст аввал омад, яъне мисли имение. Ва мо мегузарем ба сеюм ибораи мо. умедворам ки дарсро умуман бо диққат тамошо карда истодед ва ба дарс ба шумо маъқул шуда истодааст. ва ҳозир мо бо шумо ин ибораро тарҷума мекунем. ин ба ман вобаста не, вобаста нест. ин гап бисёртар ба духтаро ҳаст ки вақте ки шавҳар бироӣ шавад мегӯяд ки ин гап да ман, ин кор да ман вобаста не ба падару модарам. хи гап аст, ин шӯхӣ буд. хуб не мешавад албатта не. ва ба ман атминя, отминя нависта шуд, не ки мо мехонем атминя. ва ин мешавад это. ва вобаста мешавад зависит. ва ҳозир шумо бояд ҳамин 4 ибораро, 4 луғатро якҷоя кунед ва албатта ҷумлаи худро созед. ба шумо ин дафъа низ бениҳоят вақти кам медиҳам, зеро ки ибораи осон аст. албатта ибораи душвор бошад, баъд мо ҳам метавонем дар ҳамон ҳолат ба шумо вақти зиёд диҳем. рафтем. хуб, умедворам ки дарёфт кардед. албатта ҷавоби дуруст ҳамин давр аст. ин ба ман вобаста не. Это не от меня зависит. Это не от меня зависит. ва дида истодем ки ибора осон аст. умедворам ки дуруст ёфтен. агар хато карда бошед ҳеҷ гап не. албатта бо диққат тамошо кунед дар дигарҳош, дар дигар ибораҳо, албатта ҷавоби дурустро меёбед. видеоро стоп карда шумо метавонед бемалол фикр кунед, баъд давомашро тамошо кунед. рафтем. ин телефон чанд пул меистад? ин телефон чанд пул меистад? хуб, беҳтарин ибора аст ва дар ҷои телефон шумо метавонед дигар ибораҳоро низ монед. ин стакан, ин стул, ин хона, ин чӣ ки мефорад дар ҳамин ҷа монда савол диҳед ва ана ҳамин ибора ки ҳозир мо меомӯзем албатта барои шумо бениҳоят муҳим аст. ин мешавад этот. барои чӣ этот? барои он ки телефон мужской род аст ва этот бо мужской род истифода бурда мешавад. хуб, сколка мешавад чанд пул ва меистад мешавад стоит. ва ҳозир мо бо шумо бояд боз ҳамин се ибораро якҷоя кунем ва ҷавоби дурустро ёбем. албатта ҳозир нохост ҷавоби дуруст биромад, лекин сразу успед кардам ки ӯро аз экран дур кунам. бинед, бениҳоят осон аст. ба шумо боз ин дафъа низ вақти зиёдӣ намедиҳам. фикр кунед. агар фикр кардан ба вақт кам мекунад, видеоро стоп карда бемалол фикр карда баъд давомашро бинед. рафтем. хуб, беҳтарин. умедворам ки ин дафъа низ дарёфт кардед. ин телефон чанд пул меистад? сколько стоит этот телефон? сколько стоит этот телефон? чӣ хеле ки дар пеш гуфта гузаштам, куда, где, откуда, сколько, ино ибораҳои саволе ки ҳастанд, ино ҳама вақт дар пеш меоянд. дӯстони азиз, албатта дар баъзе сеюм, чорум склонение дар мобайн меоянд, лекин дӯстони азиз, асосан дар 90% ин ибораҳои саволӣ дар пеш меоянд. аз хотир набароред. ва мо мегузарем ба дигараш. умедворам ки ҷавоби шумо дуруст буд ва дарсро бо диққат тамошо карда истодаед. мо мегузарем ба дигараш. дигар ибораи мо: имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. таклифи зур барои бачаҳо, албатта духтари худро ба ягон ҷо таклиф карданӣ бошад, ин ибора барои онҳо албатта чизи лозиме аст. имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. шумо метавонед ба ҷои кино, ба ресторан, ба свидания, ба тӯй, ба хона, умуман ба гостиница, куҷо ки форат монен ибораро дигар ҷош ҳамон хел меестад. албатта ин ибораҳоро ман ба шумо бояд гуфта гузарам, зеро ки қоида ва сирри
асосии зуд омӯхтани ва зуд ибора сохтани дар забони русӣ дар ана ҳамин ҳаст. Шумо бояд донед, мисол имрӯз бегоҳӣ шуморо ба консерт ёки ба свидания, ба ресторан таклиф карданиам гуфта метавонед дигар кунед. Бегоҳӣ мешавад вечером. Вечера ҳаст ва албатта вечера ҳаст бо вчера ҳаст. Ҳамхел вечером ин мешавад шаб бегоҳӣ, вчера ҳаст ин дирӯз мешавад. Албатта дар ин низ бояд шумо аҳамият диҳед. Ман я ба кино, в кино, в кино. Хоб таклиф мешавад пригласит. Пригласит. Албатта ин будущее время аст. Барои ҳамин ҳам феъл чӣ хеле ки аст ҳамон хел монд. Ва имрӯз мешавад сегодня. Шуморо мешавад вас. Карданиям хочу, хочется, хочу, глагол хотит. Хоб имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. Бегоҳӣ вечером, ман я шуморо вас ба кино в кино карданиям хочу имрӯз сегодня таклиф пригласит. Таклиф кардан албатта пригласит мешавад. ибора албатта ибораи осон нест, ибораи хеле дуру дароз аст, лекин дуруст ҷавобро ёфта ҳаминро сохтан илоҷаш ҳаст. Барои ин ба шумо чӣ лозим аст? Видеоро стоп кунед ва бемалол фикр кунед. Ман ба шумо ҳозир ҷавоби дурустро нишон медиҳам. ба шумо вақти албатта 30 секунд вақт медиҳам. Бемалол фикр кунед. Рафтем. хуб, умедворам ки дарсро бо диққат тамошо доред ва ҷавоби дурусти ин ибораро низ шумо ёфтед. хуб, ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. Имрӯз бегоҳӣ шуморо ба кино таклиф карданиям. Я хочу сегодня вечером пригласить вас в кино. Я хочу сегодня вечером пригласить вас в кино. В кино не албатта вақте ки тез мехонем, вақте ки разговор ба ихел мешавад. Я хочу сегодня вечером пригласить вас в кино. В ҳамчун ф талаффуз шуда меравад. В кино. В кино. хуб, умедворам ҷавоб дуруст буд. Албатта ҷавобатон нодуруст бошад, ҳеҷ гап нест. Дарсро бо диққат тамошо кунед. Албатта он гапҳое ки ман гуфтам беҳуда нест. Ҳамаш албатта аз рӯи қоида аст. Ба гапҳои ман албатта риоя кунед ба қоидаҳои грамматикии забони русӣ. Шумо ҳама вақт дар забони русӣ дуруст, бехато ва зуд ибора месозед. Рафтем мо ба дигараш. Бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. Бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. Беҳтарин ибора ҳаст вақте ки намефорад ба ягон корро кунед. Албатта ин ибораро шумо метавонед истифода баред барои ҳар касе ки шумо мехоҳед. Афсӯс, сажалею, афсӯс, яъни сажалею ин шумо, яъни як кас гуфта истодааст. Албатта бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам. Ам ҳаст дар охир, ам ин шумо ҳастед. Ҳамин хел ман, яъни ман гуфта истодам ин гапро, яъни як кас гуфта истод. Духтар аст, писар аст, албатта шахси танҳо гуфта истодааст. Карда наметавонам, не смогу, не смогу. Ва аммо мешавад но, но дар англиси but мешавад. Ва инро мешавад это, это. бахшиш ки ибораи англисиро дар дохили гапҳом даровардам. Просто шавқам омад ки ба шумо низ ҳамин ибораро ба забони англисӣ низ гуфта гузарам. хуб, бисёр мешавад очень, очень. ва ҳамин хел гап аст ки очень жал, бисёр афсӯс. Албатта просто очень сажалею гӯядам мешавад. хуб, бисёр афсӯс, аммо инро карда наметавонам, наметавонам. ибораро ба забони русӣ тарҷима мекунем. Албатта луғатҳо дар экран маълум аст. Инро это карда наметавонам,
не смогу, афсус, сожалею, бисёр, очень, аммо, но. хуб, ба шумо якчанд сония вақт фикр кунед, видеоро стоп кунед, ҷавоби худро дар дохили худ ё ки дар дафтари худ қайд кунед. Ман ҷавоби дурустро ки нишон додам, албатта хатогӣ дошта бошед, хатогии худро ислоҳ кунед. Рафтем. хуб, умедворам ки шумо ҷавоби дурустро ёфтед ва албатта бехато аст. ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. Ин муқадар ибораи албатта душвор набуд, барои ҳамин ҳам дар 20 сония ба шумо ҷавоби дурустро нишон додам. Бисёр афсӯс, аммо инро карда наметонам. Очень сожалею, но это не смогу. барои чӣ? Албатта савол мешавад ки барои чӣ ин тавр шуд. Барои ҳамин ки ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст ва ин дуруст аст. Бисёр афсӯс, очень сожалею. Очень жал гӯяда мешавад дар ҳамин ҷа. Лекин очень сожалею, бисёр афсӯс ин бениҳоят ибораи хушрӯ аст. Очень сожалею, но это не смогу. Беҳтарин аст ва мо мегузарем ба дигараш. аз шумо бисёр миннатдорам. аз шумо бисёр миннатдорам. дар ҳамин ҷои шумо метавонед албатта аз ту, аз онҳо, аз вай, албатта ҳамин хел монда истифода баред ва дигарош набояд тағйир ёбад. аз шумо бисёр миннатдорам. чӣ ба дар ин ҷа ман биромад, яъне я барои он ки миннатдорам, яъне шумо гуфта истодед ҳамин гапро, яъне ман ё ки шумо як нафар шакли танҳо гуфта истодааст. миннатдорам, аз шумо миннатдорам. хуб, миннатдор мешавад обязан, албатта шумо духтар бошед, обязана, ва аз шумо мешавад вам ва бисёр мешавад крайне. умуман ибораҳо сал дигар хел тарҷума шуда истодааст, лекин албатта ба ин бисёр дода нашавед, зеро ки дар забони русӣ ибораҳое ҳаст ки дар ҳар ҳолат ҳар хел маъниро медиҳад. дар ин ҷо низ албатта бисёр крайне, бисёр албатта много мешавад, лекин дар ин ибора вақте ки шумо благодарност нишон медиҳед, крайне гуфта тарҷума мешавад. Так что фикри зиёдӣ накунед ва албатта фикри ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума карданро кунед. ба шумо якчанд сония вақт. хоб, беҳтарин. умедворам ки ҷавоби дурустро бехатогӣ ёфтен ва ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. аз шумо бисёр миннатдорам. я вам крайне обязан. ва албатта духтар бошед, агар яъне зан бошед, обязана. я вам крайне обязана либо обязан. албатта ҷинси шумо ба нигоҳ карда шумо ибораро тағйир медиҳед. албатта илова мекунед ҳарфи аро ва мешавад ин женский род. хуб, бисёр хуб, мо мегузарем ба дигараш. мо таклифи шуморо қабул мекунем. дар ҷои мо шумо метавонед я, яъне ман таклифи шуморо қабул мекунам. ту таклифи маро, шуморо не маро, шуморо дар ҷои шумо маро мекунед ва ҳамин хел ибораҳоро метавонед шумо тағйир диҳед ба дигар маъниҳо. қабул мекунем мешавад принимаем. принимаем, яъне глагол принимат, яъне қабул кардан. қабул карда гирифтан мешавад принимаем. ва мо мешавад мы. таклифи шуморо мешавад ваше предложение. предложение мешавад албатта бисёр маънӣ дорад. дар ин ҷа айнан таклиф шуда омадагӣ аст. так что дар ин ҷо низ фикри худо ҳар ҷо ба назанед.
албатта ман чӣ хеле ки гуфтам, дар забони русӣ ибораҳое аст ки дар ҳар ҳолат ҳар хел маъниро медиҳад. Предложение мешавад ибора, предложение мешавад албатта гапу чап, так что бисёр маъно доранд. Меравем бо шумо барои ёфтани маънои анаҳамин ёки ответ умуман гирем. Агар ҷавоби дурусти ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума карданашро бо шумо ҳозир дида мебироем ва ба шумо ман ҳамагӣ 20 сония вақт метиҳам, то ки ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума кунед. Рафтем. хуб, беҳтарин дӯстони азиз, умедворам ки ҷавоби дурустро ёфтед. Ма гапҳои ман албатта нигоҳ накунед, аҳамият надиҳед, зеро ки ман бисёр мехоҳам ки ба шумо бисёртар ёд диҳам, зеро ки дар як дарс албатта ҳар хел ҳолатҳо ҳаст, ҳар хел ибораҳо ҳаст. Ман мехоҳам ки ҳамаи ҳамонҳоро дар ҳамин дарс ба шумо якҷоя карда фаҳмонда равам. Мумкин барои як хело дарс нофаҳмо мешаванд, зеро ки ман гапро аз ҳар куҷо гирифта истодам, зеро ки боз мегӯям ки ин аз он хотир аст ки ман мехоҳам ки ҳамаи он чизе ки секрет мегӯям, он ки правила мегӯям, роҳҳое ки барои омӯхтани забони русӣ лозим мешавад, ба шумо дар ҳамин дохили дарсҳо гуфта гузарам. Барои ҳамин гап ба ҳар тараф рафта истодааст, так что принимайте правильно, дуруст қабул кунед. Мо таклифи шуморо қабул мекунем. Ҷавоби дурустро мебинем ки чӣ хел мешавад. Мо таклифи шуморо қабул мекунем. Мы принимаем ваше предложение. Мы принимаем ваше предложение. Мо таклифи шуморо қабул мекунем. Ҷавоби дуруст, умуман ибораи дуруст буд. Умедворам ки 90% шумо дарёфт кардем, зеро ки ман медонам ки 90% не, ҳамаи шумо бениҳоят доно ҳастен ва бениҳоят желание омӯхтани забони русӣ дорен. Шахсе ки желание дорад, шахсе ки албатта хости омӯзиши забони русӣ дорад, вай метавонад быстро ҳамин забонро омӯзад. ва ибораи дигари мо ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст. Ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст. Албатта ибораи сал дарозтар, но мо ҳозир бо шумо бо кӯмаки луғатҳо дар умуман бо роҳи осонак тарҷума мекунем. Или мешудааст ё, дар инҷа ё ҳаст. Албатта аз мобайн сар кардем. Ба ту мешавад что тебе. Тебе ҳаст, тебе, кого, кому. Ва ҳаст маъқул аст, нравится, нравится. Понравится, нравится. Ва читать книги, китоб хондан. Бисёртар мешавад больше, больше. Играть, бозӣ кардан. Ва албатта 1, 2, 3, 6 ибораро диден. Албатта 6 ибора нест, дар инҷа бо 6 тақсим карда тарҷума кардем. Ва ҳозир бо кӯмаки анаҳамин луғатҳоро якҷоя кардан, шумо албатта ҳамин ибораро ба забони русӣ тарҷума мекунед. боз мегӯям, ин бениҳоят осон аст. Фақат ба худ боварӣ кунед ва бо диққат дарси моро тамошо карда ба забони русӣ ҳамин ибораро ҳозир тарҷума кунед. Видеоро стоп карда албатта. хуб, ба шумо ман ҳамагӣ 30 сония вақт медиҳам. Рафтем. хуб, беҳтарин. Умедворам ки боз ин дафъа низ дарсро бо диққат тамошо дорен ва ҷавобро дуруст ёфтен. Ба ту бисёртар китоб хондан ё бозӣ кардан маъқул аст. ҷавоб мешавад ана ҳамин дарс. хуб, ки чӣ хел ҷавобро навист? Беҳтарин мешуд ки дар комментария нависед ки бисёртарашро дарёфт кардед ё ки бисёртарашро ба бисёртараш ба хато кардед.
Хоб, ба ту бисёртар китобхона ё бозӣ кардан маъқул аст. Что тебе больше нравится, читать книги или играть? Что тебе больше нравится, читать книги или играть? Беҳтарин ибора ҳаст, албатта сал душвортар ва сал нофорамтар. Албатта инҷа чанд ибораро якҷоя кардаги ҳастанд. Барои ибораҳои сложные предложение ҳисоб мешавад, яъне ибораҳои мушкил ба ҳисоб меравад, зеро ки аз чанд ибора иборат ҳаст. хуб, мо мегузарем ба дигараш. Худро чӣ хел ҳис мекунед? Худро чӣ хел ҳис мекунед? беҳтарин бо гапи ҳурмат пурсида истодааст. Худро чӣ хел ҳис мекунед? Худро мешавад себя, ҳис мекунед чувствуете. Бинед, чувствуете ин шумо аста, вы. Вы. Албатта инҷа бо ҳурмат пурсида истодааст. Беҳтарин ибора ҳаст. Чӣ хел, как? Чӣ хел, как? Ва вы мешавад шумо. Чӣ хеле ки ҳозир гуфтам, мекунед, яъне дар инҷа ҳурмат эҳтиром аст. Беҳтарин ибора метавонед барои худ қайд карда гиред. Худро чӣ хел ҳис мекунед? Ва ҳозир мо ба шумо бо кӯмаки ҳамин луғатҳо албатта ин ибораҳоро ба забони русӣ тарҷума мекунем. Тайёр ҳастен? Рафтем. беҳтарин дӯстони азиз, умедворам ки ин дафъа низ ҷавоби дурустро беҳтарин дарёфт кардед. Ва ҷавоби дуруст ҳамин тавр аст. Худро чӣ хел ҳис мекунед? Как вы себя чувствуете? Как вы себя чувствуете? Как вы себя чувствуете? Беҳтарин ибора аст, албатта бо эҳтиром гуфтагӣ аст. Мо мегузарем ба дигараш. Аз вохӯрӣ бо шумо хеле шодам. Аз вохӯрӣ бо шумо хеле шодам. ибораи беҳтарин бисёртар дар вақти встреча, дар вақти шиносоӣ лозим мешавад. Так что ба худ қайд карда гиред. Бо шумо с вами, с вами. Шод, шодам мешавад рад, албатта духтар бошад рада. Ва вохӯрӣ мешавад встреча, встреча, встречат, яъне вохӯрдан. Вохӯрӣ встреча. Хеле мешавад очень. Ва бениҳоят бораи осон аст, лекин як чиз дар инҷа мондааст. Шодам ам ин шумо ҳастед, яъне ман ҳастам, як шахси танҳо ва дар инҷа ҷонишини я нест ва албатта инро бояд шумо дарёфт кунед. хуб, рафтем. Бо кӯмаки ҳамин луғатҳо тарҷума кунед. Ба шумо як чанд сония вақт. хуб, беҳтарин, умедворам ки ин дафъа низ шумо ҷавобро дуруст ёфтен. Аз вохӯрӣ бо шумо хеле шодам. Я очень рад встрече с вами. Я очень рада встрече с вами. Агар духтар бошед, рада. Хуб, бинен дӯстони азиз, ман бисёр гуфтагӣ ҳастам ва боз мехоҳам такроран гуфта равам. Дар забони тоҷикӣ бисёртар дар аканчиани дар пасоянҳо, дар пасвандҳо мо ҷонишинҳоро нишон дода меравем. Яъне шодам ам ин маънои онро дорад ки шумо ҳастед, яъне я, ҳамин ман. шодам. дар забони русӣ бошад ҷонишинҳо, местоимениҳо ҳама вақт алоҳида нишон дода мешавад. Так что дар инҷа шумо бояд угадат мекарден ки дар ҳамин ҷонишини я ҳаст, яъне вуҷуд дорад дар ибораи забони тоҷикида. Ва вақте ки ибора месозем дар забони русӣ, ҳама вақт ҷонишинҳои шахсӣ, лични местоимениро ҳама вақт нишон диҳед, яъне гуфта, яъне дар ҳамун албатта истода баъд гап зада равед, яъне бе ӯ бе истифода бурдан ёки бе тарҷума кардани ҷонишин гап маънӣ надорад ва гап ба кӣ дахл дорад ва ба чӣ дахл дорад мо албатта онро ҷудо карда наметавонем. Барои ҳамин ҳам ҳама вақт ҷонишинҳои шахсиро нишон дода мегузарем. Мо мегузарем ба дигараш. Чӣ хел вохӯрии хуб. Чӣ хел вохӯрии хуб. Аз ин пешам ҳамин ибора буд, вохӯрии встреча, дар онҷа встречи буд.
албатта аз вохӯрдан гуфта буд, барои ҳамин встречи гуфтааст. ва дар инҷа вохӯрии гуфтааст ва дар инҷа мешавад встреча. хуб, хуб мешавад приятная, хорошо мешавад хорошая мешавад, лекин дар инҷа приятная мешавад. Приятная ин ибора бениҳоят хушрӯ ҳаст ва мо дар он ҳолате ки бисёр ба шумо писанд меояд ва бисёри хеле гелемагар фантастически красиво, фантастически не акнун иборае ки беҳад хуб буданро нишон медиҳад. Чӣ хел мешавад какая? ба хотири он ки какая низ чӣ хел мешавад? Ба хотири он ки ин вохӯрӣ бениҳоят вохӯрӣ хуб гузаштааст ва барои ҳамин ҳам приятная, он чизе ки бисёртар маъқул аст. ҳамин се луғатро якҷоя мекунем ва ибора месозем. ман баъдтар ҷавоби дурустро нишон медиҳам. беҳтарин дӯстони азиз, умедворам ки ин дафъа низ ҷавоби дурустро ёфтед. Какая приятная встреча. Какая приятная встреча. барои чӣ какая? Не ба какой, не какие не. барои он ки встреча ин ҳолати ба омадагӣ аст ки женский род аст ва барои ҳамин ҳам мо инҷа какаяро истифода мебарем. хуб, ҳаст какой, какие ва какое ва какая. ино бо родҳо истифода бурда мешавад. хуб, мегузарем ба дигараш. худатро эҳтиёт кун дӯстам. худатро эҳтиёт кун дӯстам будааст ибораи хушрӯ ва ибораи бениҳоят приятне, чӣ хеле ки дар пеш гуфтем. дӯстам мешавад друг мой. худатро мешавад себя, чӣ хеле ки аз ин пештарам дидем. ин ибора албатта ба мо чӣ нест, ношинос нест. береги, эҳтиёт кун ва умуман ибораи осон аст. себя худро береги, эҳтиёт кун. дӯстам, дӯсти азизам мешавад друг мой, дорогой друг, друг мой. умуман ҳозир ҳамин друг мой гуфта истифода барем хушрӯтар ва зеботар ва грамматически дурусттар ҳаст. ва шумо боз якчанд сония вақт видеоро стоп карда ибораро дар дафтар қайд кунед. баъде ки вақти ҷавоби дурустро нишон додам хато карда бошед, албатта хатоги худро ислоҳ мекунед. хато накарда бошед, шуморо табрик мекунем. ба шумо якчанд сония вақт. беҳтарин дӯстони азиз, умедворам ки ин дафъа низ шумо ҷавоби дурустро дарёфт кардед. чӣ хеле ки аз сари дарс зиёда аз чӣ қадар минутҳо гузаштааст ман дарс гуфта истодам. умедворам ки ҳама ибораро дуруст ёфта истодед. худатро эҳтиёт кун дӯстам. береги себя, друг мой. береги себя, друг мой. беҳтарин. ва мегузарем мо ба дигараш. анча шуда буд надида будем. анча шуда буд надида будем, яъне вохӯрда набудам. так что инам ҳамун вохӯрӣ ба бениҳоят наздик ибора аст. давно мешавад анча, анча шуда буд. албатта надида будем не виделись, не виделись. ва ибора ду дона будааст ва худам низ ҳайрон мондам. беҳтарин ҳаминро ҷобаҷо кунед ва ибораи хушрӯтарин дар забони русӣ тайёр аст. ба шумо 10 сония вақт. хуб, беҳтарин. умедворам ин дафъа низ ёфтем. давно не виделись. давно не виделись. анча шуда буд надида будам дӯстам. гапи зур. умедворам ки дарёфт кардем ва албатта дарсро бо диққат тамошо кунед. чӣ қадар бисёр дарсҳои русиро тамошо мекунед, ҳамон қадар зуд забони русиро меомӯзед. албатта ин суханҳои ман не, ин суханҳои бузургон аст ки ҳама бо кӯмаки ҳамин хел дарсҳо, видеоурокҳое ки бисёртар
дар ютубу дар дигар тармоқҳо мебироянд, бо кӯмаки ҳамонҳо забони русӣ на танҳо забони русӣ, балки дигар забонҳоро низ меомӯзанд. Так что мо мегузарем ба дигараш. Ба ман кор карда бо ман кор кардан мехоҳӣ будааст. Ба ман не, мебахшед. Бо ман кор кардан мехоҳӣ, бо ман кор кардан мехоҳӣ. Ибораи зор. вақте ки шумо ба ягон дӯстатон ёки хазайн ёки ягон шиносатон ба шумо таклиф мекунад, ҳамин ибора ба шумо бениҳоят лозим аст. Бояд донед, ёки шумо ба ягон кас кор таклиф мекунед, ин чиз ба шумо албатта лозим мешавад. Меомӯзем. мехоҳӣ мешавад хочеш, глагол хотит. хуб, бо ман мешавад с мной, хонда мешавад со мной, с мной, со мной. кор кардан мешавад работать, глагол работать, кор кардан. Работаю гӯед агар, ин дигар чиз аст. ҳамин глагол работать исмаш, яъне кор мекунам ва кор кардан гуфта истодааст ва дар инҷа бо дар будущее время аст. мо глаголчи хеле ки аст, ҳамун тавр мемонем. ҳозир шумо вот ҳамин ибораҳоро якҷоя мекунед ва албатта ибораро ба забони русӣ тарҷума мекунед. ибораи бениҳоят осон аст. ба шумо як чанд сония вақт. беҳтарин, умедворам ки ҷавобро дуруст дарёфт карден ва иборае ки шумо ёфтен ҳамин тавр буд. Бо ман кор кардан мехоҳӣ. Хочеш со мной работать. Хочеш с мной работать. Хочеш со мной работать. ибораи осон ва ибораи лозимӣ албатта дар дафтари худ қайд кунед. ва ин ибораҳое ки мо ҳозир бо шумо омӯхта гузаштем, ягон ибораи ҳамин ибораҳое ки мо ҳозир омӯхтем, ягон тааш ибораи нолозим, иборае ки истифода бурда намешавад, ин хел ибораҳо нест. наъбарот, ҳамаш ибораҳое ҳаст ки ҳар рӯз дар забони русӣ дар гуфтугӯ, дар муошират байни якдигар ҳамин ибораҳоро мо истифода мебарем ва мо айнан ҳамон хел ибораҳоро дарёфт карда барои шумо пешниҳод кардем. ва бо ҳамин дарси мо ба охир мерасад. умедворам ки дарсро то охир тамошо кардем ва дарс ба шумо маъқул шуд. дар ҳақиқат ҳамин хел бошад, агар дар комментария фикри худро дар бораи дарс нависен, лайк монен. албатта инстаграми мо школа леқ зиёда аз 50 000 подписчик дорем. дуроен дар инстаграм низ бо мо бошен. ҳар рӯз видеоҳои нав дар инстаграм низ монда истодем. ва ин дар экран инстаграми шахсии худам Лутфулло Элмуродов як маълум аст. ман бо шумо Лутфулло Элмуродов будам. агар дарс маъқул шуда бошад, боз мегӯям, лайк, комментариҳоро зер мекунед. дастгирии шумо пешрави мо аст. албатта шумо дастгирӣ кунед. мо ҳама вақт бо шумо мешавем ва дарсҳои навро пешкаши шумо менамоем. хайр, саломату сарбаланд бошед. дар омӯзиши забони русӣ ягон вақт ба қафо нагаред, фақат ба пеш. гуфти гапҳои пешвои миллат, Тоҷикистон ба пеш. албатта ба ҳамаи шумо ҳамин суханро гуфтани ҳастам, яъне ҳама вақт ба пеш. вперед!